бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Сух конференсияи илмӣ назариявӣ таҳти унвони Эмомалӣ Раҳмон эҳёгари ҷашну анъанаҳои миллии тоҷикон баргузор гардид. Нахуст ҳайати иштирокчиёни ҳамоиш дар саҳни Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон аз намоиши анъанаҳои миллӣ аз ҷумла ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва дигар анъанаҳои хос ки муаррифгари расму оинҳои неку инсонпарваронаи ҷашни Наврӯзи бостонӣ буд, боздид намуданд. Таъкид гардид ки ҷашни Наврӯз дар худ муттаҳидиву сарҷамъии корҳои ободониву созандагӣ ва ҳамдиливу ҳамбастагиро таҷассум мекунад. Дар ҷашни Наврӯз хурду бузург суруду шодмонӣ мекунанд ва расму оинҳои ин ҷашни аҷдодиро пос медоранд. Дар ин рӯз ба чанд нафар аъзои нави Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон шаҳодатномаи ҳизбӣ супорида шуда, ҳамчунин ба занони ҳунарманд мошинаҳои дузандагӣ тақдим гардид. Конференсияи илмӣ назариявӣ таҳти унвони Эмомалӣ Раҳмон эҳёгари ҷашну анъанаҳои миллии тоҷикон бо иштироки олимону донишмандон, устодону донишҷӯён ва аъзоёни Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон доир гардид. Муовини якуми раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон Маликшоҳ Неъматзода роҷеъ ба нақши беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва густариши ҷашну анъанаҳои миллии тоҷикон ибрози назар намуд. Таъкид гардид ки Наврӯзи аҷам яке аз зуҳуроти беназир ва ҷузъи муҳими фарҳанги миллии мо ба шумор рафта, дар тӯли мавҷудияти беш аз 6000-солаи хеш ҳамчун сарчашмаи муҳими ахлоқиву тарбиявӣ барои дар рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ, таҳаммулгароӣ, хештаншиносӣ, зебопарастӣ, дӯстиву рафоқат, ҳамзистӣ ва некиву накӯкорӣ тарбия намудани инсоният, хизмат ва фарҳанги миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддуни моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намудааст. Аз ин лиҳоз Наврӯз ҳамчун маҳсули тафаккур ва андешаи мардуми орёнажод, сарчашмаи ифтихор ва воситаи муҳимтарини худшиносиву худогоҳӣ ба шумор рафта, ба шарофати истиқлоли давлатӣ таҳти сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё ва мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. Пешвои муаззами миллат дар мавриди мақоми Наврӯз ва суннату анъанаҳои он дар сарнавишти миллати тоҷик таъкид намуданд ки Наврӯз барои мо баробар бо рӯзи истиқлоли давлатӣ бисёр азизу гиромӣ мебошад. Зеро маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ мо оину суннатҳои деринаи миллии худ аз ҷумла Наврӯзро эҳё намудем. Истиқлол ҳамчун ҳадияи сарнавишти миллат ва Наврӯз чун шоҳсутуни таърихи пурифтихори тоҷикон дар якҷоягӣ пайвандгари наслҳои имрӯзу оянда бо расму оин ва суннату анъанаҳои гузаштагони некноми мо мебошад. Бо боварӣ таъкид гардид ки аъзоёни Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат, сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, раиси муаззами Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз гузашта беш саҳм мегузоранд ва ҷашнҳои бузурги миллиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол мегиранд.